дуруд ҳамдиёрони азиз, мо дами баъзе патсиентҳо мегӯям ки фақат гарантия талаб мекунам, мега тобати шумо гарантия дора, мо биёем тобат кунем. ман баъзе одамода гуфтанӣ ҳастам, баъзе шахсонда ҳамин тобати мо гарантия дора, ин гарантияш кади тобат мекунем. ҳамин ай ҳама нозуктарин адел и гарданай, ҳамин гардан қатикор кардан беҳад нозук айдан, беҳад ҳам пасте ҳам нозук ай. Агар чиликот ҳиссиёт надошта боша, ӯ кори ту дигар бемаъни ай. кадом табиби духтаре бига ҳома грижари гардана тобат кардан метавонад, растиахтори тобат кардан метавонад, ҳамин чиликош ҳиссиёт надошта боша, ӯ дурӯғ мега дигар. ӯ таваккал ба худ тобат мекунад, дигар тобати ӯ маъни надорад, ё соз шай ё соз нашай. соз шидӣ мега бисёр хуб, нашидӣ хай ягон бонаша меёвад. Не ки баъзе патсиентҳо ҳастанд ки сахти бад меқапанд гарантия. бовар кунед, ҳамин шейни адел вақте ки остеофит пайдо мекунад, ҳатман ҳаминҷода беҳад нозук кор кардан дар кор аст. чихеле ки ҳамин рагмол ҳис мекунад ки раг дар ки ҷоя, ё раги варама ҳис мекунад, рагора меёвад, рагмол чиликош ҳиссиёт доранд. ҳамин устухоншиносам, кай ки мануалистам, бояд чиликош ҳиссиёт дошта бошад. аммо чиликон ҳиссиёт дорад, мо хун автоматик мефаҳмем ки чӣ дар куҷоя кадом устухона чихе бимонем, чихе товуш битем, ҳаминра чихе туғри кунем ки айтанаи нерви ҳамин грижаро камтар дур кунем. мо дар таҷрибаи коримон бисёр дагием ки грижа дист ки хатар худаш надора, хатар дора ҳамин бисёртар остеофито. грижа як намуд овай ки вай ҳамавақт мерезад. дар таҷрибаи кори дидем ки вай мерезад, худаш нобуд мешавад, пешоб қати мебурад, организм вай тела мекунад, меравад, намемонад. чандин бора мо дар таҷрибаи кори чизҳоро мебагием. ҳар табиба бояд чиликош ҳиссиёт дошта бошад. ҳамин чиликот ҳиссиёт дошта бошад, тобат гарантиш қатъи аст. шифодиҳанда худованд кучая чизе ки мо реалистем да, ҳамин дар томография чизеро мебинем, мо аввал томография рӯй мекунем. ҳамин томографияда мебинем ки ҳамин чиз мешиданияй, мо патсиента мегӯем ки тобат мешавад. бинем ки ҳамин намешавад, мо рӯйрост мегӯем ки ҳамин намешавад. аввал ташхиси анализ рӯй мекунем, баъд и тобат намегзарем. ино ҳамаш тобатшавандаанд, ҳамаша мо соз карда метавонем, ҳамаш гарантӣ дорад. фақат сабри ҳамо одам дар кор аст. сабр дар кор ки қатъи кор кунем, барои ки касала чандин соло касал шудагиай, ира дарал соз карда намешавад. барои ки и остеофит, и грижҳо торои асаба ки зер мекунанд, последствия метиҳад, зарар мерасонад чанд ҷои гада. иҷара соз мекунӣ, зарарша бо духтари нерволог дар кор ки дальши бо нервиёта тобат кунад, барои ки и зарарша расонд уже чанд ҷойгара дарман кард. ира вақт дар кора худо хоҳа, агар ба ҳамин система қатъи кор кунӣ, айрӯй бигӯем ки ҳамин китобиш равияш қатъи ҳамин 100% соз мешавад. фақат ак ҳамин устухонаи шуморо нав карда намешавад, дигар каналҳоро ҳуй карда мешавад, нервиёро озод карда мешавад, ҳама тарафа бемор 100% соз мешавад. мо дар таҷрибаи корӣ надидем ки соз нашидаем, дидем фақат одами бетоқата ки тоқат намекунад, дар зуриш меояд, хай мера оператсия ки ягон ҷойга тобат меравад. агар одам сабр кунад, иёра соз карда мешавад ва давомша духтари асаб тобат мекунад, одам солим мешавад, бо ҳолати пешинаш барқарор мешавад. барои ка пеш як табиб рафтан, ҳатман аввал ташхисотро барем, аввал ташхисотро барем ва гарантия бипурсем. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. худо нигаҳдортон бошад.